барои дига шидани ту якдига баса якҷошидани мо и орзу ҳавасай нагӯи хета ки мо бари дигаре ношиносем якдигар дадаким ки ҷигаре майли нобуд шуди ай дилам шаби хобуд дамаям оли мешамала рӯзе несту ман дар ин ҳаёт азоби масах мешав вақт меярим баён неки нагӯ даруми гапораме неки нарафайма шомон буи фораме надоруме идилабе назазиди ман нафорат бе да дили ман нафорат рав чор тарафа дусан ту да худованд ақлне додаюсан ту бари сӯзондани ман дила тайёрӣ ту бин тайёрӣ да худат ғам наёрӣ фарёд кун сӯи ҳаво ки да дигарай мегарда шаво мекунӣ хато дун мекунӣ хато ту хато кардан гир мебахшад зато ӯ одами бард ма дарди сард мешам то охират нобинову кард да дилам нешбы оташи сӯзон ма бетинолам чӣ хе мегзараи рӯзом худам ҳайронам ноилоҷ ҳайронам май пушти ту ҳаром да чархи гардонам ту як рӯз боба худӣ як соли дигар не ман як рӯз хурсандам як сол дар дастам сигарет ки ту азобам медӣ а як тараф душман мара пас мезанад ту да фикри киштан ноилоҷи майли фикро шарат кард ки да зили худомира нараса ба мақсад нафорат рав чор тарафа дусан ту да худованд ақлне додаюсан ту бари сӯзондани ман дила тайёрӣ ту бин тайёрӣ да худат ғам наёрӣ нафорат рав чор тарафа дусан ту да худованд ақлне додаюсан ту бари сӯзондани ман дила тайёрӣ ту бин тайёрӣ да